бо қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба темур раҳимов узви мунтахаби ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон барои гирифтани ҷойи аввал ва ба даст овардани медали тилло дар мусобиқаи тозкулӯҳи бузурги Боку 2022 хонаи дуҳуҷрагӣ дар пойтахт бо тамоми шароити рӯзгор ва ба мулло Раҷаб Халифаев барои гирифтани медали нуқраи ҳамин мусобиқа 100 000 сомонӣ тақдим карда шуд. хотиррасон менамоем ки мулло Раҷаб дар рӯзи аввали мусобиқа нишони нуқраро ба даст овард ва Темур Раҳимов бошад дар рӯзи охир соҳиби нишони зарин гардид. дар рӯзи таҷлили солгарди Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон варзишгари таҳамтани кишвар Темур Раҳимов ба кулли мухлисон медали тиллои Гранд-Слам Бокуро ҳадя кард. ба ифтихори ин паҳлавони номовари меҳан суруди миллӣ дар ҳузури намояндагони 61 кишвари қора садо дода парчами давлатӣ барафрохта шуд. гузориш аз ҷараёни нерӯсанҷии варзишгарони кишвар. паҳлавони номошинои тоҷик Темур Раҳимов аввалин нишони тиллои Гранд-Сламро ба хазинаи дастовардҳои варзишии Тоҷикистон ворид намуд. Темур Раҳимов дар мусобиқаи Гранд-Слам, ки аз 4 то 6 ноябр дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон ҷараён дошт, дар вазни ҷамъи 100 килограмм баромадро аз даври дуюм оғоз намуд. Темур Раҳимов Серафим Компаниез аз Исроилро 20 сония дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта имтиёзи иппон ба даст овард ва ба марҳилаи сеюми рақобатҳо баромад. дар марҳилаи сеюм Темур бо намояндаи Гурҷистон Саба Инанеишвили даст ба гиребон шуд. дар ин рақобат Темур аз як ҳолати мусоид истифода бурда аз ҳарифи худ имтиёзи вазаре меситонад ва бо ҳамин роҳи худро ба марҳилаи ниманиҳоӣ ҳамвор месозад. дар марҳилаи ниманиҳоӣ Темур бо варзишгари финни Марти Пумалейнен рақобат мекунад. Темури сангинвазн дар ин майдондорӣ аз худ маҳорати воло нишон дод ва аз аввал чусту чолокӣ ӯ эҳсос мешуд ин буд, ки рақобати онҳо то голденскор тӯл кашид ва дар ин лаҳзаҳои тиллоӣ Темур ҳарифи худро бо имтиёзи иппон мағлуб кард. дар финали Гранд-Слам Баку Темур Раҳимов бо варзишгари ба ӯ ошно Алишер Юсупови узбек майдондорӣ кард. дар рақобати бисёр ҳассос Темур ҳарифи худро ба тахтапӯш зад ва бо дарёфти иппон барандаи нишони тиллои мусобиқаи Гранд-Слам Баку гардид. ин аввалин нишони тиллои Темур Раҳимов аз мусобиқаҳои Гранд-Слам на танҳо барои худи ӯ, балки дар таърихи варзиши кишвар ба ҳисоб меравад. дар умум Темур Раҳимов аз мусобиқаҳои тозкулӯҳи бузург 6 нишон ба даст овардааст: 1 тилло, 1 нуқра ва 4 биринҷӣ. бо гирифтани зиннаи аввал варзишгари тоҷик дар баробари 5000 евро ҷоизапулӣ ҳамзамон 1000 имтиёзи олимпӣ ба даст овард. ин пирӯзӣ ба ӯ имкон дод, ки мавқеашро дар садри ҷадвали беҳтарин ҷудокорони ҷаҳон дар вазни сангинтарин нигоҳ дорад.